Евровидение баромад шарҳи пораи хабарҳо. дар мамлакат лоиҳаи нави рӯи кор омад ки дар пас намудани сатҳи фавтии модару кӯдак ва навзодон мусоидат хоҳад кард. лоиҳаи мазкур аз ҷониби ҳукумати Россия бо арзиши $900,000 дар давраи солҳои 2021-2023 татбиқ мегардад. дар доираи ин иқдом коршиносони маркази миллии тадқиқоту акушерӣ, гинекология ва перинатрии кишвар ба номи Кулакова ва маркази тиббии тадқиқотии солимии кӯдакони Россия дар беморхонаҳои пилотии Тоҷикистон мониторинг мегузаронанд. инчунин барои табибон ва ҳамшираҳои тиббӣ оид ба расонидани ёрии таъҷилии модарон, навзодон ва кӯдакон як қатор тренингҳо гузаронида мешавад. дар доираи ин лоиҳа ҳамчунин стансионарҳо ҷиҳати беҳтар намудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин мегарданд. вазири корҳои хориҷии Россия Сергей Лавров дар як нишасти хабарӣ пас аз гуфтушунид бо ҳамтои тоҷикаш Сироҷиддин Муҳриддин гуфтааст ки ҷонибҳо муборизаи муштараки алайҳи коронавирусро баррасӣ карда масъалаи интиқолии ваксинаи русии Спутник V ба Тоҷикистонро ба таври ройгон ҳал намуданд. ёдрас мешавем ки имрӯз дар душанбе нишасти вазирони корҳои хориҷии созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ оғоз шуд. зимни ҷаласа оид ба ҳолат ва дорнамои рушди вазъияти байналмилалӣ бо баҳодиҳӣ таъсир ба амнияти кишварҳои узви созмон, инчунин оид ба рушд ва таҳкими ҳамкориҳои гуногунҷанба мубодилаи афкор сурат гирифт. ширкати ҳавопаймои Узбекистан Airways дар бораи хатсайрҳои чартерӣ кафолатнок ба Москва эълон нашр кард ки ба онҳо на танҳо шаҳрвандони Узбекистон, балки Тоҷикистону Россия низ билет харида метавонанд. дар хабари кӯтоҳи ширкати ҳавопаймоӣ гуфта мешавад ки шумори ҷойҳои маҳдуд буда, дар ҷадвали парвозҳо тағйирот ворид карда шуда метавонад. ҷадвали хатсайрҳо дар сомонаи ширкати ҳавопаймоӣ низ қобили дарёфт аст. мусофирон бидуни маълумотномаи ПСР ба парвоз тариқи хатсайрҳои ширкати ҳавопаймоӣ роҳ дода намешаванд. дар ҳамин ҳол сафар ба шаҳри Ташкент ба наздикӣ бо автобус низ имконпазир мегардад. таври маркази матбуоти вазорати нақлиёти мамлакат хабар медиҳад, аз ҷумла ҷонибҳо бобати дар ояндаи наздик кушодани хатсайрҳои автобусҳои мусофирбар байни минтақаҳои Узбекистон ва Тоҷикистон ба мувофиқа расиданд. дирӯз даври нимниҳоии Евровидение 2021 доир гардид. ҳамватани мо Манижа, ки дар ин озмун Россияро намояндагӣ мекунад, бо оҳанги Russian Women баромад кард ва ба даври финали ин озмуни байналмилалӣ роҳ ёфт. ҳунарманд рӯи саҳнаи ин озмун бо либосе вонамуд шуд, ки аз матоъҳои қисм фиристодаи занони гуногун қавми саросари Россия духта шудааст. бештари тамошобинон Манижаро дар Евровидение фаворити худ интихоб намуда, оҳанги ӯро яке аз беҳтарин иҷроишҳои озмун донистанд. даври ниҳоии Евровидение 2021 рӯзи шанбеи 22 май баргузор мегардад. дар ин ҷо 26 иштирокчӣ барои ғолиб омадан талош хоҳанд кард. чунин будан хабарҳои ин соат. муфассали ин ва дигар хабарҳоро дар сомонаи мо asia+tg.info мутолиа кунед.